Assalomu alaykum do'stlar aziz, shogirdon, подписчиков на анализи ҳафтаина рӯзона ва рӯзҳои мебаъди ҳафтаи омада истодаро ба шумо пешниҳод мекунам. ин як дарс, ин як ҳам анализ, ҳам прогноз аст. бигзор бинед, тамошо кунед ва дар торговлаи худ, сделкаҳои худ истифода баред, дар хариду фурӯши худ истифода баред. инак мегузарем ба анализи фунт стерлинг. стерлинг бинем ки дар давоми ҳафтаи гузашта худро чӣ қадр нишон додааст. фунт стерлинг дар давоми рӯзона мебинем, таймфрейми рӯзона, дар давоми таймфрейми рӯзона общий трендови восходящий аст, боло рафтааст. акнун дар 4 соата мебинем, дар 4 соата поён рафта рӯзи ҷумъа, дар рӯзи охир рӯзи ҷумъа поён рафтааст, дар 4 соата низ поён рафтааст. дар 1 соата мебинем, дар 1 соата пери продажа шудагӣ. акнун ба шумо тавсия медиҳам ки рӯзи душанбе шумо бояд камтар дар вақти коррексия боло рафтана шумо ба сел табдил девед, лекин общий трендови бояд рӯзона боз чӣ поён рафт, чунки стахастик аз боло ба поин буридааст. мегузарем ба евро. дар евро низ дар давоми ҳафта тренд боло рафтааст, лекин рӯзи ҷумъа чӣ аст? рӯзи ҷумъа поён рафтааст. 4 соата мебинем, дар 4 соата низ 1 2 3 4 5 та 4 соата поён рафтааст. дар 1 соата мебинем, дар 1 соата чӣ поён рафтааст, лекин ба ҳолати чӣ рестагӣ, ба ҳолати перепродажа рестагӣ. ба шумо тавсия медиҳам ки кам 1-2 соат интизор кашед, баъд ба сел табдил ёбед, чунки камтар боло рафта курс, баъд поён рафтанаш чӣ мумкин аст. общий трендови рӯзонаи 4 соата чӣ аст? сел аст. акнун мегузарем ба тилло. тилло низ дар давоми ҳафтаи гузашта дар чанд рӯз чӣ аст? 1 2 3 4 рӯз, 3 рӯз боло рафта истода, дар 4 рӯз рӯзи ҷумъа поён рафтааст. дар 4 соата мебинем, дар 4 соата поён рафтааст. дар 1 соата мебинем, дар 1 соата чиз поён рафтааст. боз ба ин ҳам тавсия медиҳам ки 1-2 соат агар боло равад гад, баъд дар ҳолатҳои болоӣ шумо ба сел чӣ табдил диҳед. акнун ба тилло ман боз маслиҳат медиҳам ки дар тилло ҳушёр бошед. чунки тилло низ дар вақти ба сел рафтан боз ба бай табдил ёфтанаш мумкин аст. барои чӣ? барои чиро ман мефаҳмам? чунки тамоми банкҳои дунё муфлис шуда истоданд, банкрот шуда истоданд. одамон пулашонро ҳаракат мекунанд, дар доллар нигоҳ надоранду дар чӣ нигоҳ доранд? дар тилло нигоҳ доранд, дар биткоин нигоҳ доранд. барои ҳамин биткоин дар давоми общий трендови чӣ аст? болоравӣ аст. бинед, биткоин боло рафт, чунки ба пул боварӣ намонд дар инвесторҳо, ба доллар боварӣ намонд. бинобар ин бисёри касҳо пулро ба гиҷо влажит карда истоданд, пулро ба биткоин влажит карда истоданд. акнун дар ин ҷо камтар коридор шуда истодааст, нефлет, зона флета. баъд аз зона флета боз чӣ болоравӣ шуданаш мумкин аст, чунки ситуатсияи замонаро дид истодааст. банкҳои дунё, банкҳои америка бисёрашон ба муфлисшавӣ гирифтор шуда истоданд. бинобар ин ҳаракат кунед тиллоро дар ҳолатҳои поёнравӣ чӣ харед. дар кадом уравино? ба шумо тавсия медиҳам ки дар уравинои 1955 шумо чӣ кунед? харед. барои чӣ? чунки дар ҳолатҳои 1944 мана бинед, дар рӯзи 27 март чӣ аст? коррексия дода боло рафтааст. боз дар ин ҷо коррексия дода боло рафтааст. мана бинед, мана ин уравиноҳоро бинед. дар уравинои 1949 дар 1944 коррексия боло рафт, дар 1 соата боз поён омад, лекин дар 1949 боз чӣ боло рафт. мана дар боло бо поён фуромад. дар уравинҳои 1957 55 60 1957 мана дар 1960 поён рафт, бо боло рафт. бинед, дар 1957 бо поён омаду боз чиз бо коррексия боло рафт. бинобар ин ҳозир коррексия поёнравӣ аст. дар уравинои 1966 66 бояд вақте ки 60 шуд, дар ҳамин уравиноҳои 63 62 чӣ кунед? харед. дар ин ҷо харед ҳам мешавад. дар ҳамин уравинҳо боз коррексия дода чӣ болоравӣ рафтанаш мумкин аст, чунки инвесторҳо ҳаракат мекунанд пулро ба гиҷо вогзоранд, ба тилло ва биткоин ва дигар активҳо. акнун ин ҷо чӣ нишон медиҳад? инро ахборотҳои иқтисодии рӯзҳои меомада, рӯзҳои душанбе, сешанбе нишон медиҳад. вақте ки дидед ки иқтисодҳои дунё
иқтисодҳои дунё ба фурӯ рафта истоданд, банкҳо фурӯ рафта истоданд. Кризис ахборот трейдерҳо бисёри мутахассисон мегӯянд дар бораи фурӯравии иқтисодиёти Америка ва Европа. шумо дар харидани тилло сар кунед. яъне шумо дар ахбороти иқтисодӣ дидед ки кризисҳоро бисёр номад карда истоданд. дар бораи фароравии банкҳои дунё гап зистанд. шумо албатта ба харидани тилло тайёр шавед, ба харидани биткоин тайёр шавед, чунки инвесторро пули худро ба тилло мегузорад. тилло надёжный вариант ҳаст дар вақти ҳолатҳои кризис, дар ҳолатҳои фурӯравии доллар. барои ҳамин доллар долгосрочный план чи боло рафта истодааст. акнун мегузорем ба ОСТ японский йена. ОСТ японский йена боло рафтанаш мумкин аст дар таймфрейм 1 соата. акнун ба шумо маслиҳат медиҳам ки ОСТ японский йенаро харид, лекин дар позисияи кӯтоҳ 15 минута дар зилки худро махам карда гиред. долгосрочный план чи боз фурӯ рафтанаш мумкин аст. бинед боло рафтааст дар рӯзона, лекин чи бо поён рафтанаш мумкин аст. ОСТ CHF ҳам низ ба монанди ҳамин чиро ҳамин кардааст, инро такрор мекунад. яъне шумо дар 1 соата бояд харид, лекин дар уровинҳои 0.780 шумо бояд дар фурӯшед, зелкаро ба сел табдил диҳед. дар короткий позисия 15 минута 5 минута харид, лекин дар долгосрочный план шумо селро табдил диҳед. акнун ба биткоин. дар биткоин ба шумо маслиҳат медиҳам ки дар коррексияи поин харид, вақте ки уровинҳои 1229 шуд чи фурӯшед. акнун асоси доллар низ ба тилло мутаносиби рост аст. шумо бояд дар 1 соата харид, дар 1-2 соат тренд боло рафт фурӯшед. албатта акнун дар рӯзона мебинед, дар рӯзона чи боз фурӯравӣ аст. 1 соат 2 соат бихаред, дар давоми рӯз ба сел табдил диҳед. новозеландский доллар шумо бояд бо харид дар 1 соата дар фоидаи худро ба даст биёред. дар 4 соата поёнравӣ аст. дар таймфрейми рӯзона низ поёнравӣ шуданаш мумкин аст. ана бинед, дар таймфрейми рӯзона перекуплённость растаги, яъне ҳама харида шуд, яъне вероятности бо чи поёнравӣ аст. бинобар ин тавсия медиҳам ки дар короткий позисия бай кунед, дар долгосрочный план чӣ кунед, сел кунед. акнун дар долгосрочный план ман тавсия медиҳам ки дар объёмҳои кам гиред, чунки депозитон дошт дар вақти просадка, дар объёмҳои калон монда бошед, дар скалпинг карда гиред, чунки депозитро чи бой недед. ин буд тавсияи ман ба шогирдонам, ба муштариҳо. ҳамаи сделкаҳои прогнозҳои дар асос карда ба худ сел ё бай будани ҳар як котировкаро ба худ қабул кунед. онче ки ман ба шумо нишон додам, агар маъқул бошад, ман хеле шод ҳастам, ба шумо фоида биёрадам, шод ҳастам. инак фикру дархостҳои худро дар сообщениҳо дар комментариҳо нависед. ман хусанд мешавам. худоҳофиз. то рӯзи душанбе боз ва мехӯрем. дар рӯзҳои душанбе ахборотҳои иқтисодӣ ҳастанд. бинед ахборотҳои иқтисодӣ дар Япония нисбати японский йен аст, нисбати австралийский доллар ҳаст. австралийский доллар нишон дашт вақте ки баланд шуд, австралийский доллар низ чи баланд мешавад, яъне иқтисодиёти австралия баланд мешавад. читар объём розничных прайс, яъне миқдори ҳаҷми фурӯши маҳсулот дар австралия бисёр шавад. ин нишондиҳандаи баландшавии қурби австралийский долларро чи нишон медиҳад. яъне нишондод бояд ин актуални аз инҳо зиёд шуда нашавад. агар баръакс кам шавад, нишондиҳандаи пештара минус меравад, яъне австралийский доллар низ чи поён меравад, яъне сделкаро ба сел табдил медиҳем. акнун мегузорем ба чи ба поёнтар дигар чизҳоро. ана бинед, дар Германия низ евро-доллар вобаста чиз ҳаст. дар ин ҷо низ нишондиҳандаи истеҳсол, сектори истеҳсолӣ агар баланд шавад, ин нишондиҳандаи ҳозираш актуалниш аз пешинаш баландро нишон диҳад. набинед, ин актуалниш аст, яъне нишондиҳандаи ҳозираш ҳамин рӯзи душанбе соати
چند بود؟ ساعتی 12:55 وقتی که نشان دادی این از پیشینه زیاد شد. البته شما زیلکه رو با بای تبدیل میدید. یورو رو چی میخرید؟ وقتی که برعکس شد پس شد یورو رو چی میفروشید. فونت استرلینگ نیز ساعتی 1:30 اخبارات اقتصادی اختصار است. ایمپولس شدنش ممکن است وقتی که نشان دهنده زیاد شد فونت استرلینگ رو میخرید. وقتی که نشان دهنده از پیشترش چی شد پس شد فونت استرلینگ چه کار میکنید؟ میفروشید. یعنی من روز دوشنبه باز کمتر ویدیو رو به شما نشون میدم. در علاقه باشید شاگردان، باز کمتر فکر خود رو به شما پیشنهاد میکنم. خداحافظ تا روز دوشنبه، تا روز 3 اپریل. خداحافظ. با ما باشید، در کانال ما ابونه شوید. فکر و درخواست ها در کامنت رو خود نویسید.